ассалому алайкум бародарои ҷон, ҳама кас ҳозин хубен? Саломатитон пешай, ҳама хуба? Бародарои ҷон, чӣ хеле ки ҳар рӯз видео метунам, курс боз ҳам хам, яъне ки паст шудааст. 1000 рубл 164 сомон шудааст. Доллар бошад 1021 сомону 90 дирам. Евро бошад 997 сомону 78 дирам. бародарои ҷон, дастгирии шумо пешравии мо фикрҳоятон дар комментария бинависен оиди курс ва як донаги лайки бепула фаромӯш намекунем. ҳатман зер метинем ва ногуфта намонад, боқӣ сарбаланду обод бошем. худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад. видеоро падилиса мекунем.